салом алейкум ако додаро. ман ду бачам якум числа амин чорбоғ деҳаи варзоб ромадиам ба ҳамин бедаракан то ҳозир ягон хат хабаршон нест. ман ай ҳама шумо муроҷиат дорум ки ёрдам кунед ҳамин бачаҳомо ман ёбам. баъд ба хости худмон муроҷиат кардем ки ҳамин бачаҳои мана сураташо дар ютубай дар каналошон партоянд. ба хости худо ако ёрдам кунед. салом дӯстони меҳрубон, овози модараш шнида хоҳиш мекунем чӣ хеле ки дар ҳамин видеои бемаъниву мақсад ҳамин гап хабар чия ҳамин атви чапак ҳами хеле активни комментар менависе хоҳиш мекунам дар ба хотири аллоҳ ба хотири моҳи шарифи рамазон дар ҳамин видео актив наше лайкакотонро бигузорем комментари хуб мақсад бинависе машаалло ё худо ёб шава то ҳамин видео панҷ шава ҳамин меҳробҷони синфи 7 ва инаи умари синфи 6 гум шудагиян аз чорбоғ ноҳияи варзоб рӯзи якуми числа бурмадагиянд то имрӯз бедараканд. дар бисёр сайтҳо мондиянд. шуморо ба хотири худо хостем ки бетараф набестем дар ҳамин ҳолат ҳамин додара ба хотири аллоҳ партоемш то ба хости аллоҳ ёб шава. хоҳиш мекунам видеоро паҳн кунед. суратако шояд дар ҷои дидед дар тарафи душанбе намедонам варзобай дар ҷое набошад ба хости худо ёфт мешавад иншоаллоҳ. фарзанди мардумай бояд мо ҳар як қадам эътизор дар кунем. худо нигаҳдор. ассалому алайкум.